Дар миёни ҳунарҳое ки инсон ба он даст ёфтааст, мусиқӣ ягона ҳунарест, ки бо зарабони қалби инсонҳо ва зиндагии инсонҳо ҳамоҳанг аст. Он аз рӯҳу равон берун мешавад ва рагу пайванди инсонро ба ларзиш меорад. Дуруд, дӯстони азиз, барномаи «Фазо» аст ва мо меҳмонони азизу олиқадрро ба ин барнома даъват кардем. Як нафар овозхони ҷавон, ки садояш осмонӣ аст, Одилшоҳ Эроншоев ва падари эшон Сулаймоншоҳ Эроншоев, ва ҳамчунин як нафар ҳунарманди маҳбуб, ки ҳунараш марзҳоро убур кардааст, Далер Назаров низ ба барномаи мо ташриф оварданд, ки ман аз ҳузури эшон бисёр шод ҳастам ва ифтихори ҳамсӯҳбатии эшон имрӯз барои мо низ даст медиҳад. Ман кулли шуморо ба барномаи имрӯзаи «Фазо» хайрмақдам мегӯям ва агар дуруде, паёме ба бинандаи телевизиони «Сафина» дошта бошед, дастгоҳҳои наворбардории мо дар ихтиёри шумо аст, бифармоед. Салом ба ҳама кас, ки мешунавад, ки намешунавад, барои ҳама кас салом аст. Салом ба офтобу ба осмону ба ҳар касе, ки мешунаваду намешунавад. Ин як пайғоми мусиқист, чунки мусиқӣ ба ҳама ҷо мерасад, монанди салом. Дар як суҳбататон шумо гуфта будед, ки шогирдон сабур нестанд, яъне на ҳар шогирд метавонад, ки дар назди шумо ҳамчун шогирд биистад ва сабур бошад ва битавонад, ки аз шумо чизе биомӯзад. Вале имрӯз шумо як шогирди худро ба назди мо овардед, ки воқеан ҳам садояш хеле ҷаззоб аст ва ҳунараш хеле воло аст. Хуб, ба ин чӣ гуфтанед? Ҳақиқатан бисёр душвор аст ягон чи ёд гирифтан, аз инам душвортар аст ягон чи дарс додан, чунки ҳунар ҳунар аст, ҳунар худаш худаша нишон медиҳад. Устод фақат шароит месозад барои он ки он ҳунар худаша нишон диҳад. Ва гуфтанд, ки масалан устод ягон чи мекобад, меёбад, ягон чи месозад, ин як фақат як тарафи ин як кори калон аст, коре ки бо Худо иҷро шудагӣ аст. Ҳунар, ҳунар, табиат, зебогӣ, ҳамаш як аст. Ва вақте ки ҳунар дар даруни ягон кас бошад, дилаш мекашад ба мусиқӣ, ба кор, ба он ки раъй худаша пайдо кунад. Байни мо на савол, на ҷавоб аст, чунки маълум аст, ки барои чӣ ӯ омадасту ва ман чӣ дода метавонам барои ӯ. Ана мисол, худи ҳамин ҳодисае, ки бо Одилшоҳ, Одилшоҳ худаш раҳша пайдо кард бо падараш пеши мо. Ва вақте ки мо шинос шудем, мо хело хело шод шудем аз он ки ӯ раҳша пайдо кард пеши мо. Яъне ин як қиссаи устоду шогирд, ки фарқ дорад аз он қиссаҳое, ки масалан устод дар мактаб шишта буду талабааш дар пеши ӯ шишта гӯш мекард, ки чӣ ӯ ёд медиҳад. Ман ягон чи ёд надодам, ман фақат ҳастам. Ҳамин кори кардагии ман, таърихи ман, зиндагии ман, ҳамаш як майдон аст, ки дар он ҳунарманд, ҳунарманд касе, ки ошиқ аст ба ҳамон касбаш, на он ҳунарманде, ки овоз дорад ё ягон чи, ошиқ, ки хоҳиши масалан гуфтани худ ба воситаи ҳунараш нақл мекунад барои мо. Ва Одилшоҳ чӣ зарфиятҳое дошт, ки шуморо моил кард? Вақте ки мо шинос шудем ва ман ягон чи напурсидам, фақат гуфтам, ки чӣ мехонӣ, барои мо бихонӣ. Вақте ки ӯ сар кард хондан, ҳама чӣ маълум шуд. Маълум шуд дар бораи чи, на барои он ки овозаш зебо, ки овозашам ҳақиқатан зебо аст, лекин аз инам болотар як чиз, ки дилаш кушода аст, дилаш кушода аст, ягон пинҳонӣ надорад, лекин роз дорад, як розе, ки моро, диққати моро мекашад ба худ, ва ягон пинҳонӣ надорад, ки мо бояд кӯшиш кунем, ки ягон чи пайдо кунем. Мо фақат худамон агар озодона ҳис кунем, ҳамон таъсири овозу овозаш ба дили мо мерасад. Ва ин корро Одилшоҳ бе ягон душворӣ иҷро карда метавонад, чунки ҷаҳонбинии ӯ, он ҷаҳоне, ки ӯ дорад, як ҷаҳони махсус аст. Ҷаҳонбинии дарунист. Эҳсос, эҳсоси тоза аст, эҳсоси тоза аст. Он чизе, ки ӯ ҳис мекунад, мо ина ном метиҳем, ин масалан Стол, стул, ӯ камера, он чиз барои ӯ номо дар кор нест. Ӯ ҳис мекунад, ки мо ана гирди атрофи ваштагием, яъне як чизе мебинад, ки ин аз чашмам бақувваттар. Бале, ва дарку тасаввури ин барои инсонҳое, ки маъмулӣ ҳастанду мебинанду дарк мекунанд, фикр мекунам, хеле сахт аст. Албатта, албатта, ки баъди ин, баъди вохӯрдан бо ҳунар, ҳунари баланд, он ҳунари баланде, ки таъсири сахт дорад, чунки ма мегӯем, ки Худо додааст. Худо ки додааст, устоде, ки заминӣ аст, ӯ фақат шароит месозад, чунки ягона кори ӯ, ки ягон чи вайрон накунад дар даруни ҳамон ҳунари будагӣ. Вай вайрон карда наметавонад, лекин метавонад як чизе таълим додан, ки ба ягон раҳи тарафи дигар мебурдагиш. Як қолаби муайян сохтан дар дохилаш. Яъне он ҷо ягон чи кофтан дар кор нест, фақат озод додан дар кор, озод мусиқачиҳоро пайдо кардан, ёфтан, ки гирди атрофаш сохтан, ки як оҳангҳо гирди атрофаш сохтан, ки як ҳар бор бояд ки як боғи нав пайдо шавад барои ин гул. Шумо дар як суҳбататон гуфтед, ки ман оромиро дӯст медорам, вале ин маънии онро надорад, ки ман аз овози мошин хушам наояд ва ё ин ки садоҳои атроф маро халалдор кунанд, оромии маро. Ман як оромии дарунӣ дорам, ки ҳеҷ садои беруна наметавонад онро халалдор кунад. Яъне ин чи аст, ба гуфти шумо? Ин он аст, ки он хомӯшию он оромӣ, ки мо мекобем, ин нест як оламе, ки дар он ҷо ягон садо дошта набошад. Садо ҳаст, аз садо дур рафтан мумкин нест. Ягон ғор зарур нест, ки ба он ҷо шумо худатон руст кунед ё ки ягон. Албатта, ки табиат меравед, он ҷо оромӣ, лекин мо шароит надорем, ки доимо дар табиат бошем. Мо ин оромиро дар даруни нооромӣ пайдо кунем. Он вақте ки мо пайдо мекунем ин оромиро дар даруни нооромӣ, он вақт мо соҳиби фаҳмиши худфаҳмӣ мешавем, ҳамон вақт мо худамон мешиносем. Ва мегӯянд, ки мусиқиро низ аз ҳамин олами садоҳо пайдо мекунем, аз садоҳои мошин, аз садои одамон, аз садои атрофе, ки як шаҳрро пур кардааст. Аз ин ҷо низ мешавад мусиқиро дарёфт. Аз ҳама чи мусиқӣ ёфтан, лекин дар ҳақиқат мусиқӣ вақте ки ба дили шунаванда мерасаду вақте ки ҳамун ҷо гул мекунад, ҳамон вақт мусиқӣ мешавад. То ҳамун лаҳза ин фақат садоҳо, садои гитор, садои овоз. Вақте ки инро шунаванда қабул мекунад, дилаш гул мекунад. Мусиқӣ дар қалби шунаванда аст. Мо фақат мекобем раҳҳоро, ки ҳамин тухм ба дилаш расад. Ва ман ҳангоме ки шумо суруд мехонед болои stage ва ё ин ки мусиқиҳоятонро гӯш мекунам, эҳсос мекунам, як чизи заминӣ нест. Яъне ман дар ҳамон ҳолат ҳунарманд, ҳамон оҳангсозро эҳсос мекунам, ки як дар як ҳолате, ки дар як на дар замин ҳастанд, дар осмон, дар як ҳолати мувозинат эҳсос мекунам. Хосатан вақте ки оҳангҳои шуморо гӯш медиҳам, ҳамин гуна эҳсос дар ман пайдо мешавад. Намедонам, ин чӣ асрор дорад, чӣ роз дорад, ки ин гуна барои ман интиқол медиҳад, хосатан вақте ки бештар мусиқиҳои ороми шуморо гӯш медиҳам. Ин бойгарии табиати шумо аст, ин тасаввуроти шумо бой аст, ки шумо онҷо меёбед, чунки як кас мумкин ки тамоман ин хеле таъсир надорад. Як кас фақат мебинад, ки Далер Назаров саҳнада истодагӣ, гитар дасташ, суруд мехонад, ягон таъсире надорад ва медонад, ки ин шахси машҳур аст. Ва аз қиссаи Далер Назаров, аз машҳуриш ӯ мегӯяд, ки о, ин касе аст, лекин дар таъсир наафтодааст. Лекин дар бораи он чизе, ки шумо мегӯед, ин иборат на фақат аз он чизе, ки сохта шудааст аз дасти ман, инам як таърихи ҳаёти шумо аст. Шумоам дар ҳаёттон ошиқ шуда будед, шумо дар ҳаёттон ягон хулоса бурда будед, шумо дӯсто доред, шумо ватанатонро дӯст медоред, заминатонро дӯст медоред, шумо дар ягон ҷо таваллуд шудагиед, бобову падару ин чиз. Ин ҳама чизое ки чизе, ки ина мо номашо муҳаббат мегӯем, ишқ мегӯем. Ишқ на робита байни одамо аст, ин як қувваи бузурге аст, ки бо воситаи ӯ мо ҳаёт дорем. Зиндагию ишқ як аст. Сабаби оне, ки ба мусиқӣ пайвастед, ҳамин дӯстӣ буд. Шумо дар як ҷо гуфтед, ки ман ба хотире ки дӯстонам бештар шаванд, ба мусиқӣ роҳ овардам. Чунки он касоне ки бо ман кор мекунанд, онҳо дӯстои ман ҳастанд. Ман аз хурдӣ орзу доштам, ки бо дӯсто ман ҷудо набошам. Ман хостем, ки мо доимо як бошем бо ҳам, ранги қаҳрамонҳои китобо, чор дарвеш, баъд ҳамин гурӯҳи Битлз, ки ваё дӯст бо ҳам будану се, три мушкетёра, ҳамун чизое ки дар онҳо доим бо ҳам мегаштану дӯст бо ҳам мебуданд. Барои ҳамин ман мехостам, ки дӯстҳо доштам бошам. Баъд барои ҳамин касба пайдо кардам, гурӯҳро ташкил кардам, ки бо ҳамун одамо мо як бошем. Ва касе ки ба пеши мо биёяду бо мо кор кунад, аввало ӯ дӯсти мо мешавад, чунки дӯстӣ аввал, мусиқӣ дар мумкин дар дараҷаи шашум мешавад. Чунки агар мо дӯст бошем, мо ҳам мусиқӣ кор карда метавонем, ҳам ҳар корро карда метавонем. Вақте ки моро мусиқӣ пайваста мекунад, агар мо мусиқиро гирем, мо байна мо ҳеч намемонад. Аҷиб, воқеан аҷиб. Кадом ҳолатҳо эҷод мешавад мусиқии оҳанг? Ман ҷое фаҳмида будам, ки шумо гуфтед, ҳатто ман барои як оҳанг то як сол метавонам ки фикр кунам, як оҳанг то як сол маро машғул мекунад. Ин маъное надорад, ки ман мешинаму ҳамон оҳанга мекобам. Ман ҳаётама мегузаронам ва эҳсос ҷамъ шуда, баъд мумкин ки як лаҳза давай оҳанг пайдо мешавад. Чӣ хеле ки суруди Рӯдакӣ як лаҳзада пайдо шуд. Ин хеле набуд, ки ман кӯшиш мекардам, ки ҳамон оҳанга созам, лекин ҳамон оҳанга не, хостам, ки ягон суруд бо шеъри Рӯдакӣ сохта шавад, лекин зур задам, зур задам, натонистам. Як рӯз дар хонаи тамрин шита будаму китобам ишқа кушода буд. Баъд ами дур чашмам ба ҳамун шеър расид, ҳамун ҷои кушодагиаш, яку якбора ҳам аввалу, ҳам охиру, ҳам оҳангу, ҳам чӣ пайдо шуд як лаҳза. Лекин ман медонам, ки то ҳамун лаҳза, як лаҳза расидан, як ҳаёт гузашт. Мумкин як сол не, мумкин ки ҳамун 40 соли умр. Ман он вақт 40 сола будам ё 45 сола ё 50 сола. Ҳамун як ҳаёт барои як лаҳзае, ки ҳамун вақт оҳанг мебурояд. Ин хеле не, ки ман шитаму вая сохтам. Вақте ки кӯшиш мекардам, ки созам, натонистам. Лекин вақте як нуқтае расид, ки ин фақат Худо медонад, чӣ хел ин илҳом пайдо мешавад. Ҳамун талошҳои пайдарпай ҳамун холигиҳоро пур кард, ҳамун эҳсосро наздиктар кард ба шумо. Шояд агар ин гуна талош намекардед, сари ин тамаркуз намекардед, ҳеҷ гоҳ ба ӯ намерасидед. Ҳамин гуна аст? Натиҷаи як давр аст. Як давр, як давре мегузарад, ки натиҷааш як оҳанг мебурояд, як чиз сохта мешавад. Баъд ҳамун оҳанг ранги нишона мемонад, ранги байрақ, ранги байрақ мемонад, ки бо воситаи ӯ, масалан, ман медонам, ки дар ин вақт як даврае мегузарондам, ки дар бисёр чизо ба ёд меоянд. Баъд вақте ки одамо гӯш мекунанд, онҳо ҳам ин чизоро мебинанд. Лекин барои ин касе ки диққаташ ба қувват бошад, бисёр чизо бароварда мекунад. Агар диққатам сахт набошад, якчанд бор гӯш карда, одам худаша ба ёд меорад, ки дар ин давра ӯ чӣ ҳаёте дошт. Худатам беҳуда нагуфта буд: тамоми донише, ки ман гирифтам, ҳамин аст, ки ҳеҷ чизеро намедонам. Ин бисёр бисёр дараҷаи баланд, фаҳмиши бисёр дараҷаи баланд аст. Ягона чи медонем, ки ягон чи намедонем. Касе ки надонист, ин дониши бузург аст. Ин касе ки ина намедонад, фикр мекунад, ки дуруни вай ҳеҷ чиз нест. Аз куҷо мо мусиқиро пайдо мекунем? Аз ҳеҷ куҷо. Пеш аз он ки, масалан, а ана ин а садо пайдо шуд, ва ҳеҷ куҷо набуд. Дар ҳамин ҳеҷ куҷо ҳама чи аст, лекин нар касе наёфта метавонад. Медонед, ҳеҷ чиз аст, ҳама чи аст дар он ҷое, ки ҳеҷ чиз нест. Аз ҳамун ҷо пайдо мешавад. Ҳамун лой асту баъд аз ҳамун лой як кӯза сохта мешавад. Лекин лой барои як кас ин лой аст, барои дигар, барои кӯзагар ин кӯза мешавад. Барои он касе ки ҳис карда метавонад, ин набуданам будан аст. Ва ман мехостам, ки аз падари Одилшо дар бораи Одилшо каме пурсор шавам. Хуб, шумо кай дарк кардед, ки ҳамин гуна як истеъдоди нодир дар вуҷуди фарзандатон аст? Писарам аз хурдсолӣ ки таваллуд шуд, ба мусиқӣ ҷалб кардам ва худам намедонистам, ки мусиқӣ чӣ мешавад, ҳофиз мешавад. Худ мекардам. Баъд ами хел ман худам бисёр мусиқиро нағз мебинам. Дар хонаи ман тамоми мусиқӣ буд. Тамоми созҳои мусиқӣ. Падарам ҳам, Худо раҳматаш кунад, ваям мусиқичӣ буд. Мо мусиқиро нағз медидем. Баъд ман ин мусиқӣ фақат медодум, вай гӯш мекард, ёд мегирифт. Баъд ман сози мусиқиро иҷро карда метавонистед шумо? Ман кам кам, чӣ надорам, ҳунаре надорам, лекин бисёр дӯст медорам. Гӯш медиҳед зиёд? Бисёр гӯш мекунам, ҳамаро гӯш. Баъд Одилшоҳра вақту кассетҳо буданд, мемондам, баъд мегуфтам қатъи ҳамино бихон. Мемонд, бихон. Ҳамин хел ёд мегирифт, ёд мегирифт, баъд дигар калонсортар шуд. Ин дар як синтезатор харидам. Дидем ки нохта метавонам. Музикални школе надодам. Ва нақс тамом кардам. Дарку фаҳмишу хотираш хеле қавӣ аст, хато накунам. Яъне дар ҳол қабул мекунад ҳар чиз. Рӯҳ дорад. Ба ҳамин як гапа агар ман худам нома як каса мегӯям, баъд бар фаромӯш мекунам. Баъд аввай мепурсам, мегӯям ӯ нома ҳамун фалон кас буд, вай сразу ҳамун хел мара мегӯяд ки номи ин номи вай вай. Ва имрӯз барои мо чӣ дастовез овард, чӣ тарона овард ки ба гиря гиря? Одилшоҳ? Ба гиря гиря. Дӯстони азиз, Одилшоҳ барои мо як таронаи ҷаззоб пешниҳод мекунад. Ин тарона ҳам ба гиря гиря ном дорад ва гӯш мекунем. Марҳамат. Ба гиря гиря туро, ба гиря гиря туро, хона хона меҷӯям нишонаҳои туро, бе нишона меҷӯям. Ба гиря гиря туро, хона хона меҷӯям нишонаҳои туро, бе нишона меҷӯям. Ба гиря гиря туро. شکست شاخه امید تو برادر من، شکست شاخه امید تو برادر من، شکست شاخه امید تو برادر من. گل امید تو را، گل امید تو را، از زمان میجویم نشانه های تو را، به نشانه میجویم. چراغ خانه ما را خاموش کرده ای تو، چراغ خانه ما را خاموش کرده ای تو، چراغ خانه ما را خاموش کرده ای تو. بیا که روشنیم، بیا که روشنیم، آشیانه می جویم نشانه های تو را، به نشانه می جویم. با گریه گریه تو را خانه خانه می جویم نشانه های تو را به نشانه می جویم. Беҳуда Мавлоно нагуфтааст, ки худоё, мутрибонро ангубин де, барои зарб дасти оҳанин де, чу дасту пой вақфи ишқ карданд, то ҳамшон дасту пои ростин де. Воқеанам ҳарф нест барои баёни эҳсосе, ки аз ин тарона шунидам, аз ин тарона эҳсос кардам. Ва матн як тараф, оҳанг як тараф ва баёни ҳамон тарона аз ҷониби овозхон тарафи дигар. Ин ҳама як ҳарфи алоҳида дорад, ки намешавад бо калом, бо баён онро ба шунаванда гуфт. Воқеанам ҳар кас ҳар гуна дарк мекунад ва шумо воқеанам дар интихоби шахсиятҳо, фикр мекунам, ҳеҷ вақт иштибоҳ намекунед. Яъне он нафареро, ки дил ба назди шумо меорад, ҳамеша бо дил ҷавоб медиҳад. Ва ман инро дар таронае, ки Одилшоҳ пешниҳод кард, эҳсос кардам, ки хеле як нафаре ҳаст, ки дунёи ҳунараш хеле зебост, пур аз рангҳост, рангҳое, ки шояд на ҳар кас тасаввур карда битавонад. Ва ин рангҳо танҳо хоси дунёи Одилшоҳ аст, ки худаш метавонад ҳамон рангҳоро ба бинандааш ҳар гуна бирасонад. Хуб, боз чӣ зарфиятҳо дошт, ки ин гуна муҳаббат доред, ин гуна ишқ доред ба Одилшоҳ? Ҳар ҳунарманд таъсири худаш дорад. Таъсираш, ки як олам мебахшад. Ҳақиқатан гапи хуб гуфтед шумо, ки як оламе, ки мо илоҷе пайдо мекунем, ки бо ӯ шинос шавем. Ва дунёи ҳар кас аҷиб аст. Дунёи ҳар шахс Худо додааст барои ҳар кас шахсияти бузург ва ба воситаи ҳунару ба воситаи он чизе, ки худаш хоҳиш мекунад нишон дода, мо бисёр чизҳоро, агар диққат дошта бошем ба одамо. Дар ин мисол, масалан, он ки Одилшоҳ на фақат сурудҳои бо забони тоҷикӣ мехонад, сурудҳои урусӣ мехонад, сурудҳои италиянӣ мехонад. Яъне имрӯз ин шахсе, ки аз Тоҷикистон аст, ки дар Екатеринбург таваллуд шудааст, ҳамон ҷо зиндагӣ мекунад, яъне дунёш сахт васеътар шудагӣ аст. Яъне имрӯз тоҷик боз таъсири фарҳангҳои дигар қабул кардааст ба қалбаш ҳамчун моли худаш, чунки ёд мегирад аз онҳо. Он чизе, ки мо шунидем, ба мо таъсир кард, дар даруни вай ҳама оҳангҳо ҳастанд, чунки ин Одилшоҳ пурра худаша барои ҳамин мусиқӣ додааст. Барои ӯ, масалан, як эҳсоси сохта дар кор нест, ки, масалан, чӣ хеле ки актёрҳо доранд ва ё бояд образ бадороянд ва ё бояд фикр кунанд, тайёр худашона кунанд. Одилшоҳ тайёрӣ надорад, фақат хоҳишаш бошад хондан ё хоҳиш набошад хондан, ҳаминаш муҳим аст. Ва шояд офарини дигарҳо, таҳсини дигарҳо барояш муҳим нест. Нест. Барои худаш мехонад. Нест, на қарсак, на, масалан, он ки мо ҳозир як соат таърифаш мекунем, ин ҳеҷ маъное ба ӯ надорад, чунки ӯ бо мусиқӣ сахт пайваста аст. Ин худи ҳаёти вай аст. Ӯ худаша ҷудо карда наметавонад, гӯяд, ки, масалан, ман дар ин ҷо зебо будам ҷо. Ин барои Одилшоҳ ин як чизи оддӣ аст, ин ҳаёти вай аст, нафаси вай аст. Ва гуфтед, бо забони итолиёвӣ низ суруд мехонад. Хуб, мешавад, ки як намунаашро пешниҳод кунад ба мо? Volevo stare un po' da solo per pensare, tu lo sai. Ed n'ho sentito del silenzio la voce dentro me. E torna vive tante cose e crederto un mai. E che io tanto manto dal mare del silenzio ritorna code ondane occhi e che io pleni manca dar mare del silenzio. Mi manca soltanto di più. Ci sono cose del silenzio, non mi aspetta ormai. Vorrei una voce de previsamente che accorge che il silenzio ai vor promele post che hai pernuto ed io ti sento amore, mi sento nel mio cuore sta riperderte posto che tu non averi perso mai, che non averi perso mai. Ман мехостам дар бораи одатҳояш гап занем дар хона. Усулан дар кадом вақтҳо мусиқӣ мехонад? Умуман ҳаст ҳолатҳое ки ӯ беихтиёр ба ин рӯ меорад ё ин ки умуман шумо хоҳиш мекунед? Чӣ гуна аст? Дилшо вай тамихи хусусият дорад ки вай бояд дар ҳамун як рӯз ҳамун чӣ қадр мусиқӣ ки мефурад вай бояд бихонад. Агар вай нахонад, ман меравам қати вай ҳамун ягон ҷо мегардам, вай баъд дар ҳамун ҷо хондан мегирад. Вай ҳамун як норма дорад ба худаш. Лекин вай монда намешавад хондан. Як хусусияте дорад ки хондан. Ман мебиём бо мегӯям барои ман бихон. Бо шеърҳое ҳаст ки барои ман мехонад вайра. Мегӯям вай ора бихон. Бо вай да синтезатор меба, бо робо наметам, бо инаша метам, бо уша метам. Кадом созҳои мусиқиро иҷро карда метавонад? Асос вай синтезатор аст, пас пас мехонад. Хай мо даруни хона. Баъд гитара, бисёр гитара нағз мебинам. Рубобои ҳастанд миллӣ. Хуб, вале аҷиб аст ки хуб бо дил менавозад. Яъне хуб дар ин ҳолат тасаввур кардан хеле сахт аст ки чӣ гуна мусиқиро, чӣ гуна созҳои мусиқиро иҷро мекунад. Ин устодони махсус ба ӯ омӯзондан ё ин ки худомӯзӣ буд, чӣ гуна буд? Забони русӣ школа, музыкальная школа тамом кард. Дар конкурсҳо бисёр иштирок кард. Ҷои якум фақат мегирифт. Дар ин ҷо боз он чӣ хуб аст ки худи Сулаймоншо мусиқадӯст аст. Барои ҳамин ҳамин ошиқи мусиқӣ ки аст, таъсираш ба писараш расидааст. Ва албатта он чизе ки мо дӯст медорем ба фарзандо онро ин чизро мебахшем. Ва асосан ҳамин муҳаббат ба ҳамин кор, асосан ин кӯшишу меҳнату ин фақат аз муҳаббат пайдо мешавад, аз хоҳиши он ки бо ҳамин касб пайваста шавӣ. Ин агар набошад, ягон илоҷ нест ки одам ёд гирад ягон чиз. Барои ҳамин аввало он меҳнату он муҳаббату ишқе ки худаш падараш дорад, меҳнату он кӯшишҳое ки кард, хоҳиш. Ман боварӣ дорам ки асосан он орзуҳое ки падараш дошт дар дилаш, ҳамаш дар иҷрои Одилшоҳ иҷро шуд. Ман ҳузури кулли шуморо ба барномаи имрӯзаи фазо хайрмақдам мегӯям ва хеле лаззат бурдам. Дӯстони азиз, ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи имрӯзаи фазо расидем. Як зиндагии осуда, бидуни ғам ва пур аз ишқро бароятон таманно дорем ва бо як таронаи ҷаззоби дигар барномаи мо ба интиҳо мерасад. بس کی جفا ز خار گل دل رمیده، ای دل رمیده است، همچون رسید از این چمن آبرو کشیدم، آبرو کشیدم. حوصله ده زندگی ثبات آشنا بود، حوصله ده زندگی ثبات آشنا بود، تا تو ز من بریده‌ای منزل جان رسیدم. بس که جفا ز خار و گل دل رمیده. То ту мурод ман бибин, куштам маро фироқи ту. То ту мурод ман бибин, куштам маро фироқи ту. То ту ба дод ман расӣ, ман ба Худо қасидам. Бас ки ҷафо зи хор гул дил рамид аст, ин дил рамид аст. Ҳамчун расид аз ин чаман обрӯ кашида, обрӯ кашида.